салом дӯстон, бародарон ва касоне ки ҳамеша моро тамошо мекунед. Бародаро, ҳама каса хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта чизҳои равонкаранкӣ пешкаштон мегардонем. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед. ҳатман видеода лайк гузоред, каналда обуна шавед ва дар комментария фикрҳои худро нависед. ва бародароне ки бори аввал меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки аз наворҳои ҳаррӯза бохабар шавед. бародароне ки мошин, хона, замин, квартира се бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номерҳои рӯи экран имо ватсап ҳастай, метавонед ки сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ва бародароне ки дар Россия қарор доред, YouTube соз кор намекунад, дар телеграм канали мо даромада обуна шавед. Силкаша дар ҳамаи видеоҳо дар комментария мегузорем. обуна шавед. чизе ки дар YouTube мегузорем дар телеграм ҳастай, метавонед бохабар шавед. чизе ки дар кор боша харидорӣ кунед. бародарои азиз, навори имрӯзада мошинҳои арзонтар бисёртар ҳастанд. хоҳиш мекунем ки дастгирӣ фаромӯш накунед. ҳатман наворда лайк гузоред ва дар комментария фикрҳои худро нависед. Daewoo Nexia ҳастед. солиш 96, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объёми 1.6, коробкаш механик. ҳолати мошин бародаро хубай, мошин мегӯянд находвай, утилизатсия дорад, ҳуҷҷатҳои солонашам ҳастай. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, яъне Калхозобод. бародаро нарша 12 тонна мегӯяд, бо камтар савдо мешавад. касоне харидор бошед, рақамҳои рӯи экранда занг занед. ва бародароне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ё ки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. мошин дигар бошад Opel Vectra B, яъне дути ҳасташ. солиш 96, сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, объёми 1.6, коробкаш механик. мошин бародаро ҳуҷҷатҳои солонаш то моҳи марта муҳлат дорад, утилизатсия кардагиай. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. нарша бародаро 22000 сомон мегӯяд. маромад бародаро, мошин бениҳоят арзон. харидор бошед, метавонед ки рақамҳои рӯи экранда занг занед. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат, билети арзон аз ширкатҳои русӣ Уралхати бародаро, чӣ аз Тоҷикистон ба Русия, чӣ аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақамҳои рӯи экранда ватсап ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. мошин дигари ВАЗ 2110 ҳастад бародаро. солиш 2010, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объёми 1.5, коробкаш механик. ҳолати мошин бародаро нарӯзни камтар кор дорад, мотор ходовой созай. бародаро мошин бензини холия, газа умуман дидагӣ нестай. ҳуҷҷатош бичидаги, мошин 1.5 инжектораи моторош. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 7500 мегӯяд, бениҳоят арзонай, ахирон наршай. харидор бошед бародар, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда занг занед. мошини навбатӣ Toyota RAV4 бародаро ддр ҳастай. соли 2001, сӯзишвориш бензин, кузов внедорожный, объём 2, коробка автомат, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро ҳамаш 100% ягон камбудӣ надорад. мотор, коробка ходовой, салон тоза, ҳуҷҷат, утилизатсия, монитор бародаро магнитофони Bluetooth хади бародаро пайваст мешавад. хулоса мошин бе ягон расходе бародар, фақат мешини ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 57 мегӯяд, бо савдои хуб мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда занг занед.
Муссо аст бародаро, соли 2001 сол сӯзишвориш дизель, кузов внедорожный, объем 2.9, коробка механика, ҳолатиш бениҳоят хуб. Мошин чӣ хеле мебинед, беҳад тоза, мотор, коробка ходовой 100%, 4 та баллони нав. ҳуҷҷатаи солунаш 100% бародаро. Мошин ягон камбуни надорад, аккумуляторшам навай, нахаду, фақат мешини ҳай мекунӣ. Моторш бародаро 5 тагай турбоай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нарша бародаро 53500 мега, бо савдои хуб мешавад. касоне ки харидор бошед, метавонед ки рақамиро рӯй канада занг занед. мошин дигари мо бародаро дути аста, солиш 2000, сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объем 1.8, коробка механик, ҳолатиш беҳтарин бародаро. Мошин краскаш тоза, мотор, коробка ходовой соз, ҳуҷҷатҳои солунаш ҳастанд, баллонашам навай. Мошин бародаро маслаш нав алишгарагиай, пешгаш 100% мега кор мекунад, ягон камбуни надорад, фақат як номер мега мегирӣ, тамом ҳай мекунӣ. Мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нақша бародаро 51 та гуфта истодаи, харидори анеқ бошад, бо савдои хуб мешавад назди мошинда. касоне харидор бошед, барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамиро рӯй канада занг занед. ин буд бародаро якчанд мошин ва чизе ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихел мошин, хона, замин, квартира, чизе барои фурӯхтане ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешрави мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.